21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бинои хуштарҳу замонавии кӯдакистони президентиро ифтитоҳ карданд. Марҳабо, бобои хубу меҳрубон, бар ҷаҳони дилрабои кӯдакон. Аз шумо садҳо ташаккур мекунем, соҳиби иқболем дар рӯи ҷаҳон. Кӯдаконем азизи сарварем, дар нигоҳи пешво чун гавҳарем. Дар гулистоне ки ӯ обод кард, гул ба гул чун шоҳпалакҳо мепарем. Марҳабо, бобои хубу меҳрубон, бар ҷаҳони дилрабои кӯдакон. Наврӯзатон муборак! Наврӯзи шумо муборак! Бинои кӯдакистони президентӣ сеошёна буда, бо унсури миллӣ ва шаҳрсозии муосир бунёд гардидааст. Муассисаи нави томактабӣ дар доираи сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ сохта шудааст. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ташриф оварданд ва ин ҳам ба Наврӯзи байналмилалӣ рост меояд. Мо аҳли маорифчиён аз иқдоми пешгирифтаи пешвои муаззами миллат ва соҳибкорони маҳаллӣ бисёр сипосгузор ҳастем, ки чунин як боғчаи зебову замонавӣ сохта ба истифода дода шуд, ки ин боиси хушҳолии кӯдакон гардид. Мо аҳли маорифчиён қудоми файзбори роҳбари давлатро ба ин макони шахсияти бузург Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ хайру мақдам мегӯем. Дар кӯдакистон 330 нафар кӯдаки хуштолеи даврони соҳибистиқлол ба таълиму тарбия фаро гирифта мешавад. Таълим дар муассисаи томактабӣ бо ду забон, тоҷикӣ ва русӣ, ба роҳ монда мешавад. Шароити мусоиди муҳайё гардида, ки ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонда шудааст, имконият медиҳад, ки кӯдакон шурӯъ аз зинаи аввали таҳсилот бо бартариятҳо ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. Тоҷикистон кишвари зебои ман, кишвари зебои беҳамтои ман. Вақте мешавем калон, мисли шумо, бобоҷон, созем гулгул шукуфта, оянда Тоҷикистон, Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Мо кормандони кӯдакистони президентӣ миннатдории худро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин ба соҳибкорони саховатманди ноҳия расониданием, ки чунин шароити мусоидро барои фарзандони мо фароҳам сохтаанд. Мо мураббиён кӯдаконро бо истифода аз чунин шароити мусоид дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбият менамоем. Мувофиқи лоиҳа, муассисаи томактабӣ аз синфхонаҳои муҷаҳҳази дарсӣ, фароғатӣ ва дигар ҳуҷраҳо барои гузарондани машғулиятҳо, ҳуҷраҳои шустушӯй, инчунин толори варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. Дар дохили бинои муассиса ду толор, як толори бозии кӯдакон ва як толор барои гузарондани чорабиниҳои муассиса мавҷуд мебошад. Бо назардошти шароити таълим дар маҷмӯъ дар муассиса 14 гурӯҳи кӯдакон ба тарбия фаро гирифта мешаванд. Баъди ба фаъолият оғоз кардани кӯдакистони президентӣ 40 нафар бо ҷойи кор таъмин карда шуданд, ки 20 нафари онҳо мураббияҳои соҳибкасбу ботаҷриба мебошанд. Встречаем словно первый раз Навруз, удивительный старинный праздник, с которым я поздравляю вас и желаю жить в гармонии со всем миром. Пешвои маҳбуби мо, бобоҷони хуби мо, бо мо гуфта бо таъхир, омӯзад илми дақиқ. Муассиса дорои шароити муосиру пешрафта буда имкон медиҳад, ки дониши зеҳнии кӯдакон аз синни хурдсолӣ тақвият дода шавад. Ин пеш аз ҳама бо шарофати ташрифи пешвои муаззами миллат барои кӯдакон ва наврасон мебошад. 30 нафар сокини маҳаллӣ дар рафти корҳои сохтмонӣ барои бунёди бинои кӯдакистони президентӣ бо ҷойи кори муваққатӣ таъмин карда шудаанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ бо шароити таълиму тарбия ва иҷрои бо сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, иқдоми соҳибкори маҳаллиро ҷиҳати бунёди чунин кӯдакистони замонавӣ қобили дастгирӣ арзёбӣ намуда, онро тӯҳфаи арзанда дар рӯзҳои таҷлили ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ барои сокинони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ маънидод карданд. Синфхонаҳои дарсӣ пурра бо мизу курсӣ, аёниятҳои дарсӣ ва лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонда шудаанд. Ҳуҷраҳои фароғатӣ ва хоби кӯдакон бошанд бо рахти хобу роҳаткурсиҳои замонавӣ таъминанд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат барои ба кор ҷалб кардани мураббияҳои соҳибихтисосу дорои маҳорату малакаи баланди муошират бо кӯдакон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия кардани насли ояндаи миллат ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Тибқи иттилоъ, ҳоло дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ 17 муассисаи томактабӣ мавҷуд аст, ки яктои онҳо хусусӣ буда, дар онҳо зиёда аз 1500 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Имрӯз дар рӯзи ҷашни Наврӯзи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ мавриди истифода қарор гирифтани иншооти таъиноташон гуногун аз рушду пешрафти ноҳия дар даврони соҳибистиқлолии кишвар башорат медиҳад. Мо миннатдории худро ба пешвои маҳбубамон мерасонем. Ба соҳибкорони соҳибиродаи ноҳия низ изҳори сипос менамоем, ки чунин кӯдакистони хуштарҳу замонавиро ба истифода доданд. Бо Тоҷикистон, бо миллати соҳибтамаддун ва пешвои миллатам ифтихор мекунам. Дар назди бинои навбунёди кӯдакистони президентӣ 3 айвон ва 2 аттраксион мавҷуд аст, ки кӯдакон ба бозиҳои гуногуни шавқовар машғул мешаванд. Дар саҳни ҳавлӣ ва атрофи бинои муассисаи томактабӣ дарахтони ҳархелаи ороишию сояафкан, гулу буттаҳои мавсимию бисёрсола шинонда шуда, муҳити он ба макони сабзу хуррам табдил дода шудааст. Мавриди зикр аст, ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ рушди бонизоми соҳаи маориф дар доираи дастгириҳои ҳамешагии давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалигардидани барномаҳои давлатӣ таъмин гардида, бо бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, бахусус муассисаҳои томактабӣ, кӯдакон бештар ба зинаи таҳсилоти томактабӣ фаро гирифта мешаванд.